Послушай меня, слышишь, молодой? Салом бачаҳо, ҳама хуб, сос. Имрӯз хабарои на он қадар хуб аст ва хабари хуб ҳам ҳаст. Гӯш кунед бачаҳо. Дар як конференсияи High Fighting як ҷангори тоҷикро ду бор шуда ба нокаут отправят карданд. Барои чӣ ин кор шуд? Ҳамаашо мо имрӯз дидем буроем. Дигар бародари мо Ҷони Аввалина дар организасияи хардкор уже ҷанг кард. Бачаҳо, ҳамаашо имрӯз мо дидем буроем. Гӯш кунед то охир. Бачаҳо, агар канали манда подписация карда бошен, уже ман бисёр шуд дар бораи High Fighting, яке аз организасияҳое ки дар Pop-MMA хеле машҳур аст, бисёр видео карда будам. Чӣ қадар дар он ҷо масалан Персидский Дагестани ҷанг мекард ва дигарон, ва дар он онҳо як чигум турнир доштанд дар Москва, ва дар он ҷо дар як конференсия ки дар Москва шуда гузашт, яке аз ҷангорини тоҷик, яке аз ҷангорини ҷавони тоҷик ки шумо вообще намешиносед, яке видеоашро шумо дидаги уже, ӯ бачаро дар ҳамонҷо ду бор шуда зада ба замин афтонда, ӯ чигум аз ҳушам рафт. Номи ин бача Муҳаммад Раимов. Ва чигум аз номаш вообще шумо намешиносед бачаро. Уже ки чӣ хеле ки гуфтам дар бисёр видео моҳи гузашта, ҳафтаи гузашта дида будед ки ӯро як ду бор дар худи конференсия зада аз ҳуш равона. Рости гап вообще намедонам аз чӣ сабаб бошад, мо имрӯз просто дида мебироем. Ӯ дар аввал аз пушти як дӯсти русаш пуштибонӣ карда бо дигар бачаҳо ҷанг кард. Якум бор ӯ аз пушти як ҷангори доғистонӣ Амирхан Оев удар хӯрда ба замин афт ва аз ҳуш бирафт. Просто ин як чигум, ман инҷо видеоаш мемонам, хеле хатарнок бачаҳо. Рости гап якум бор ин видеоро дида ячи ба шок фаромдам. Дар ҳамон конференсия боз як бор намедонам чӣ гап шуд, чӣ шуд, ин бачаи тоҷик дод зада чӣ гапҳое гуфт ба боз ба тарафи якчанд ҷангорон, намедонам аз чӣ сабаб бошад. Ва боз як дигар ҷангори доғистони дигар, чигум Ислам Кадиев номаш, ӯро тела карда афтонд. Дар ҳамон ҷо ҳам чигум як нижданчи шуд. Ӯро заданд. Бечора хеле жалко шуд гифти рӯзо. Из-за таких, как ты, вот такие страдают. Эй, пацаны! Вале ӯ хеле худро странно нишон дод дар ин конференсияҳо ва афсӯс ки ин кор шуд бачаҳо. Бисёр одамҳо дар комментария нависанд ки ӯ хеле худро паст зад. На танҳо худро, балки тоҷиконро. Ва ин гапҳо асос дорад. Набояд ин хеле худро нишон дод. Ура, таджик! Давай, начинайте рубиться! Ура, таджик! Хорош! Таджик, хорош, таджик! Давай, газ, Илюха! Хорош! Вот она как. Таджик, хорош, таджик! Брат! Хорош, таджик! Брат, я тебя сейчас дисквалифицирую. Вале бачаҳо ӯ ҷавон аст ва мо то охир намедонам чӣ шуд дар он ҷо. Ва барои ҳамин дар ҳаққаш гапҳои безеб намездем. Турнир мешуд, вале турнирро отменит карданд ва дар он ҷо ӯро ин ҷавонро боз дигар ба ес қабда намедонам чӣ гапҳо зад. Мехост я чи тарбия кунад, я чи дашном тя, намедонам чӣ шуд. Не, я тебе руку За отдал. этот язык жест на улицу могу спросить. Я знаю, я тебе Всё. руку отдал, если я тебе ударил, да? Лишь что себе не позволят. Не, подожди. Если я тебе ударил, я тебе измени говорил, да? Все. А почему ты мне на толпу ударил? Потому что там огрызался было. Как обижаться? На кого ты огрызался там? Я просто подошел, почему мне ударил вообще? Лучше смотри, лучше больше когда со мной не садись. Понял? Я тебе сразу говорю. Просто так. Все, я тебе сказал. Да. Бечора аз майда будигаш истифода бурда худашонро нишон медиҳанд. Уже саюмин ҷанговар ӯро мехост ғам бидиҳад бачаҳо. Хай ин Pop-MMA. Инҷода ҳамихеле бисёрашон ҳамихеле ҳастанд. Зур боши гап мезананд, сабаби боши хомӯшиси аз болоят буромада мегарданд. Бачаҳо, барои ҳамин шумо метавонед фикратонро дар комментария нависед. Чӣ шуд ва ин корҳо дуруст аст ё не? Рафтем хабари дигар. Хабари дигар ҳамин аст ки яке аз ҷангори шинохтии мо ки дар организасияи хардкор ҷамъ мекунад, Ҷони Аввалина
ҳафтаи гузашта даже моҳи гузашта уже ҷанг карда буд, лекин ҳоло ҳам дар хардкор набуромада истодааст. видеоаш дар наздика ҳатман мебурад ва дар он ҷо ӯ бо як чӣ гум ҷангори чеченӣ Мансур миллионер Салтамурадов ҷанг кард. ин Мансур дар хардкор як ҷанг карда, ғолиб омада уже барои пояс ҷанг кард. чӣ гум аз ҳама ҷиҳат хеле хуб ҷанг монад ин бача, ҳам барда ва ҳам ударка. барои ҳамин барои ҷони ин ҷанг осон намегузарад ва хеле ҷанги муҳим барои он ки ин ҷанг барои пояси чемпиони хардкор мебошад. ва ҷони аввалина ки хеле аз видеоаш дида мешуд, сахт хеле сахт соз тренировка карда истода, бо дигар ҷангорини мо мисли Осимхону Анис ва дигарон тренировкаашро гузаронда истода буд. ва дар он ҷо ҳам даже Пес Муҳаммад Қайбади ҳам бо ҷони аввалина тренировка гузаронда истода буд. мо чӣ мехоҳем бача? ҳама вақта ба ҷони мехоҳем ки ғолиб омада оянда хай пояси чемпиони хардкорро ба даст орад. бачаҳо, ҳамин буд хабарҳои ҳафта. ҳатман подписаться кунед, лайк монед.